номашон Шавкат Айдаров. Шавкатҷон гӯед, ки дар китобхонаи мактаб чӣ қадар китоб ҳаст? Китоби умуми бадеӣ фондуму 2000 дона мебошад. Ин китобҳои бадеӣ Бадеӣ. ба забони тоҷикӣ чанд адад ё чанд нусха? 300 дона зиёд аст. 300 дона нусха. Ва хонандагон гӯед, ки бештар ба кадом забон бештар мутолиа мекунанд ва бештар кадом китобҳоро мегиранд? Забонҳои тоҷикӣ бисёртар, англисӣ, ӯзбекӣ мутолиа мекунанд. Дигар забонҳои хориҷӣ. Дар як рӯз чанд адад ё чанд нафар хонанда дохил мешаванду китоб мепурсанд? Дар як рӯз 20 кас то 50 кас мерасад. Дар ҳафта бошад 200 кас мерасад. Пас иштиёқи хондан ҳанӯз дар хонандаҳо ҳаст. Ниҳоят зиёд. Ва чӣ мушкил ҳаст? Оё ҳамин 300 чанд адад китоби тоҷикӣ кам нест? Кам, албатта кам аст. Мо мехоҳем, ки бисёртар буданашро мехоҳем. Ташаккур. Бисёртар. ҳоло азизон, мо дар мактаби рақами 57 деҳаи Сарчашма қарор дорем ва ин китобхонаро мебинед, китобхонаи мактаб аст ва аз ин ҷо ҳатто навиштаанд туҳфа аз сафири Тоҷикистон ва маълум мегардад, ки сафири муҳтарам Абдуҷаббор Раҳмонзода, сафири Таомулихтиёр ё сафири мухтори Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастанд ва он кас аз ҳисоби худ, аз ҳисоби сафорат мана ин китобҳоро ба хонандагони мактаби рақами 57 туҳфа кардаанд. Ва боз китобҳои зиёди тоҷикӣ ҳам инҷо мебинем, ки дар як раф чидаанд ва инҷо боз навиштаҷоте ҳаст. Аз китоб ҳарф не, маънӣ ҷустан лозим. ё тиллоро аз замин, донишро аз китоб меҷӯянд. Ва чунин лавҳаҳоро мехонем. Боз ҳам меравем ба сайри дигар ҷониби китобхона. Инҷо китобҳои дигаре ҳам гузоштаанд ва мебинем китобхона хеле зебо ва ҳатто инҷо рӯзномаҳоро ҳам гузоштаанд. Мана рӯзномаи овози тоҷикро мебинем ва дигар рӯзномаҳои ба забони ӯзбекӣ ва мо хеле хурсанд ҳастем, ки дар инҷо рӯзнома, бастаҳои рӯзномаи тоҷикиро ҳам гузоштаанд. ин бастаи нави имсолаи рӯзномаи тоҷик аст, ки инҷо гузоштаанд. Ба аҳли мактаб, маъмурияти мактаб барои ин кор ташаккур мегӯем, ки ҳамин чизро мо дар дигар мактабҳои тоҷикӣ надидем. Бигзор мактабҳои дигари тоҷикӣ ҳам аз мактаби рақами 57 деҳаи Сарчашма ибрат гиранд. Инҷо боз як навиштаҷот туҳфа аз тарафи Иттифоқи ҷавонон. ва ҳамин тавр ҳар касе ба мактаб туҳфае кардааст. Ҳар идора инҷо ба номаш навиштаю гузоштаанд.